рӯзеду дӯст дар биёбоне роҳ мерафтанд. ногаҳон бар сари мавзӯе ихтилоф карданд ва кор бо маҷоро кашид. яке аз онҳо аз хашми зиёд муште ба рӯи дигараш зад. дӯсти зарба хӯрда низ бо қаҳр рӯи қумби биёбон навист: имрӯз беҳтарин дӯстам бар ман мушт зад. он ду нафар якҷо роҳашонро идома доданд, то ба ободие расанд. тасмим гирифтанд, ки муддате он ҷо бимонанд ва истироҳат кунанд. ногаҳон пои оне ки аз дасти дӯсташ мушт хӯрда буд, лағжиду ба дарё афтод ва чун шиновар набуд, наздик буд ки ғарқ шавад. аммо дӯсташ ба кӯмакаш шидофту наҷоташ дод. фарди наҷотёфта бо сахтӣ рӯи санг навишт: имрӯз беҳтарин дӯстам ҷони маро наҷот дод. дӯсташ бо тааҷҷуб пурсид: он рӯз зарбаи мушти маро рӯи қумби биёбон навиштӣ, аммо имрӯз бо сахтӣ рӯи тахтасанг наҷот доданамро менависӣ? он яке ҳам лабханд зада гуфт: вақте касе моро озор медиҳад, бояд рӯи қумби саҳро нависем, то ки бодҳои бахшиш онро пок кунад. вале агар касе ба мо муҳаббате кунад, онро бояд рӯи санг нависем, то ҳеҷ боде натавонад онро аз ёд барад.